салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, шумо медонед ки ҳамун давр замони расидае ки айхона шишта одамо пуркор мекунанд ва имина занҳо. Беҳтарин вариант барои шумо ин ширкати Фаберлика. Намунаи ширкати Фаберлика кор карданша шумо уже дидагиен дар ютуб. Ай видеоҳои Ситора, Манижа, Саида ва дигару дигар духтарако ки дар муддати кӯтоҳ соҳиби ҳама чӣ шидан. Айхона мошин сар карда то маблағҳои калон. Барои ҳамин дӯстони азиз фурсат ай даст натием. Дар ширкати Фаберлик бидроем кор кунен, ойликҳои калон мегирен. Айхона берун намеброед, дар хона кӯдакотона нигоҳ мекунед, овқатакотона мекунед, ҳамзамон ойлик мегиред. Духтаракора чӣ хеле ки дидед дар муддати кӯтоҳ муваффақ шудан, шумо низ айваё ягон камӣ надоре, ҳатман ай уҳдаш меброед. Рақамҳо дар рӯи экран бинависед, оиди кори Фаберлик шумода пурра мефаҳмонад. امروز ما بگم ای کمپانی فابرلیک این خیلی اپارات برای چیست کلیتسا گرفتم ای کرم چیست کلیتسا ما یک 4 борщит که میکنم خدمت процедураш این خیلی прозрачный بوده دیدن процедураш بگم که یکم بار قینه بعد دیگه آسانه نه که بعد همه چیست کلیتسا ما روی ما رنگی بگم که پوستی روی کودک شده نمیخه میکنیم кремша и осонакай бо да упаковкаш зарядмонак дора гирёнш мекунем осонакай мехай дӯстои азизи ман, ай дастаи серкориро чанд рӯз шуд ман успет намекунам на влог на монтаж кунам, на рекламаҳома сари вақт кунам, рекламодателҳо ба фикрам аллакай асабошон вайрон шуда иҷдад кунира бахшиши зиёд ба хотири ҳамин точкарак шудан. саҳар мерам бекар меом, саҳар ҳамин айхона хизам биғ звонок сар мешава. беҳад қим будада ҳамин точкае ки мекшо ҳичи надора. масалан мо ин аввал офиси тозона кушода будем дар пойтахт 80, дар оҷо ҳама чӣ доштак, дар мода ҳеч проблема набуд. стул мебел ҳама чӣ буд. инҷода ҳамаи ҳамира айнол кадистам ман. мақсад мебел рӯз бери мековӣ, иша мековӣ, уша меёри, беҳад қим. ак тасаввур кунӣ инҷа мо агар бикучим бо ҳамақа чиза бояд сабой кунем. ай пойтахт 80 пеш Спартак мо кучида будем, ҳичи сабой накарда будем беғарз ай борои худмон. анака агар ай иҷа мо мабодо ягон рӯз бикучем стулу шкафу балову баттару хела қим, беҳад вазбин. як касда вазбин айда успет намекунӣ, ҳам ису мисол ҳам усу кор камтар қимтар шуда. хел мумкин ки ҳамин аввал дар хел қиме, баъд ояндада мумкин осонтар шавам. баъдан дӯстони азиз дар комментария савол шудагие ки апай хушад қошо чӣ шид. ба дӯсто и қошо ҳамун дарди саранд. ман шуморо мегӯм накунен. ана мухали чӣ буд ва растушовка кардам, ачко кардам, коричневӣ кардам. ана вақте қошот меброяд ку уже 2 полоса қош мешава. як полоса самолёти кашидагӣ мастер бравист, як полосаи дигар естественни қошои худат. беҳад анами қош қинай ин намерава даже ҳозир ба наздики ман ин ровно 1 сол шид кардагим. ҳозир ман чӣ кардагим тенай чия нам мекунам ку ки камтар коричневӣ кардагим. а так вай рафтагӣ неста, хира шудаги яъне ки рафтагӣ неста. ба ман қошчин рафтам, гуфтам ки кай мерава и ба гуфт и ҳоли намерава, гуфт и ҳоли кабуд мешава, гуфт баъд ира бояд худу тоза кунӣ кимчикати короче ам бо мебиёд процедура и ҳамихе намера и осон неста рафтанаш. гуфт барои духтаро накунен ҳаваси ҳамхали растушовка чӣ меган амура коричневие ки ман кардам, барое ки пушаймон меша. и дигар намера як касала я бемора я марга зиндагӣ я чия мерику қошот коричневӣ. ана просто рӯзи даркорӣ ами чӣ мекунеша мекашеша мечине қошотона намухали куне. айхе нафсида беҳад безеба тавсия наметам. барои духтарома беҳад пушаймонам кори кардагим. дӯстони азизи ман я рӯзи навай мо қати Рамоналӣ короче бозор рафтестем. майра гуфтам Рамоналӣ рафтем мара ёрдам ки мебел харида. и гуфт ки биё мо мерем аввал ман қилфи даркорӣ ма мехарам ба ман тра ёрдам мекунам. хулоса мо бовар кунед
корвон боя бозор дига рафтем ҷои аштақ дӯстӣ чизи дар кори Раҳмоналӣ Қилфай чия наёфтем бо гуфтанд мон ки саховат биравем. Короче рӯзи мо дар бозоро гузашт. Имрӯзи ма дар кӯҳна бозор медӯизам. Инҷа ҳама чия меовардиан мефурӯхтем. Куклаи хатзадагӣ, як гала бозича, люстрои хушрӯ. Хонашон одамро ремон мекунад, люстроша мефурӯшад. Бо рӯз ма қатъи Раҳмоналӣ омадагим. Бачим чи хеле оҳан дид, омада ами дар корай гуфт. Бо чизои даркорӣ иминада анна миҷабда. Духтаро 1 соат шуд оҳан вибр кардиста. Амира оптум калитар намеовард. Агар не арзон 60 сум рехтаги размери ини мо нест. Инҷада бо айсар айдили ҷигар яка месӯзон. Смиди подписчиком ҳам кор дорум не ки ин мардак бол бо оҳан кофтиста олам наёфтистим. Чиз даркорӣ шуда метонум намеова. Азоб. Мегум я азоб бо дарам. Дара мегум хам дарак ҷо хардам дибра қилб шам ҷо бихар мега султони кабин. Дига да султони кабин на дарай на треза. Бовар мекунед дар ҷои нав нест ҳамо ки навша бихарем. Ахи кадом дарера биёи ки ранги ӯ қулф дошта боша. Ким куҷо омадем дар ҳами гармӣ вақта мустамай бифарагира. Мо нападобиам я ин қулфша меканад амо мефурӯшад дар ҳаётш намефурӯшад. Ай мо инами дастакш шикастаги ай дастакш. Кишима дар гармӣ. Ман акира овардам ки ту корои мара ёрдам ки гирифта ним рӯз шуд ман короира кардистам. Лена аламура алиш кадан дар кор. Я намуд сомон. Чу ироби. Друз буду. Чтоб швайрона кал. Кала. Ҳаст ин мо нест ки дар иҷа духтаро. Ба фикр мо имрӯз дига бояд ма бигардим. Қатъи Раҳмоналӣ ки ира биёвем. Сарӯзи ҷанг намешавад кардим хеле. Мешавами? Навша. Намеёвам. Чува ин қатъи дарай бароями? Я пештаро айда агар боша амҷода чанд та қалафужем ҳаманам борра диди кормон да ман хел борай. Шониён намера ҳами борай. So ай чизи нест. Ай чиз намеёвам. Я лучше я зама ки на обгияка усто қатъи бар бизанаш. Устоша дори. Усто қафча. Я казам, ку як шашаф шуд пеша казам. Да ҷои он зиёва недам ку мизани. Старый мигдаз. Запомнимо. Иш бо ҷои навай. Омадем. И уже намедон ҳафтум ҷоя, ҳаштум ҷоя, чанд ҷои дигаша ман вай накардам. Ҷо накардам. Ҳамон амуд замок аст, аймон нест. Дар ёҳания чӯи? Оҳани. Оҳания? Мешава намид аз меша. Подписчико дубл 435981. Маска мегай фурӯшанда да шишта муже. Наметонам ай бефарагирам мурдам қатъи одам. И одам аки бобояд и мара ёрдам кунӣ меомад барои мебелхарӣ. Ман дар кори и будидам соат 1 шуд. Подписчико наконец-то мо аштақ бозор буромадестем. Ман оз меғалтам. Сарм ай гармира дард дорад. Я аммо надро бигир шидам ва худам мурдам бефарагира.